Ассаламу алайкум ва рахматуллохи ва баракатуh. Созен хубем бародаро, чанд рӯз шуда буд занг мезадан шогирдо, хай закас набуд. Баъд ҳамин 2 рӯз шудааст ки трактор вайронай. Нигоҳ кунед. Динак где-то соатҳои 2 шаб хонада рафтам расидам. Дар ними роҳ вайрон шуд калеса, рафтем покришка овардем, мондем, бо гирифтем трактора бай шиномонтажа овардем, ҳамин хел соати 2 хона рафтам. Заказ кардем 2 та покришка. Ина паштиятша мондем. Хайна ек нашай. И я рӯз баъд дамаш меброя. Як рӯзам намеқаба дамаш. То абита кор мекунӣ бо даркурае ки калесата дам кунӣ. Хайна ин наваш. Бародаро. Мадин Туркия. Чӣ гуфтанем дӯстони азиз? Як совета просто ранг як бародар, ранг як дӯст, як совет метавонам ки мисол шумо аҳамият додагӣ бошем, кадоме дар эскаватор подгрузчик кор мекунем, мисол дар ҳамкари GCB хеле площадкора мебинед, дар ҳини кор як калесара меҷихед, трактора тов медед, ё ки сахай мекунед, трактора тов медед, баъд ҳамин хеле вақтиш мешавад ки бо дар корту мешавад ки нигоҳ масъала баромадагиай дар кор мешавад полни ҳамира дар ми замистон боша кай боша бо ҳуи каан дар кор сальник алиш каан дар кор. Агар соҳиби тракторту камтар ҳамин хеле одами ва ақл боша, уже мефаҳмад ки ҳамин одам чӣ кор кард. Мисол дидагита ҳамин корота кард, мекунӣ ҳамин корора мекунӣ, мебинад, баъд мумкин бо ай ойликат минус кунад, мумкин баъд бифаҳмад ки ҳамин одам трактористи соз нест. Зачи трактористи соз нест ки ҳамин хеле коро мекунад, баъд ремонтша мо мекунем мисол. ҳамин хеле бародарони азиз, ҳамин кора дар кор нест. Кадоме дар GCB кор мекунем, бо GCB аи трактори кадда бо нозуктарай, хеле слабияй. Барои ҳамин дар GCB ҳам худам кор кардем, медонам чӣ хеле аст нест. Ака шарт нест мо дар ҳар видеомон таърифа бигирем ки мо дар эскаватор, дар грейдер, дар чанд қадар техника кор кардем. Худора шукр, ягон кор ягон кадомаш наметарсам, медонам кадомаш чӣ хелай, чӣ хел нест. Барои ҳамин бародаро кор омадагиен кор кун, ойлик табиги дар кор нест. ҳамин хеле корои худ нишон додан, темоӣ мекунӣ, барои моро намеарзан ҳамин хеле коро ки баъд мумкин ойликат меқабам байни расчот додан, баъд боҳнашва меёванд, мегӯянд ки ҳамин хеле та ҳамин хеле ҷора ҳамин хеле коркаи ҳамин қадар ойликат мисол минус. Барои ҳамин дар кор нест. Бародарони азиз, иншоалло ай пагайса мо уже бо кора сар мекунем. Закас мерем кор. WhatsApp-ота гирён кунед. бо иншоалло кадоме да очрат шудаги ё кадоме омада наметавонед, дар комментария дар ин видео бинависед ки хай ҳамин ма худам хоҳиш дорам барои биём дар трактор ёд бигирам. Иншоалло меоем мерем бо дар кор мерем қатъин, бо чанде нигоҳ мекунем, бо агар возможно бошад бо дастаи рул мешинем ва задни кош ва передни кош кор мекунед. Иншоалло бо дастоту камтар омӯхта мешавам, мисол чӣ хел кор кардан дар кор, чӣ хел ва задни кош ва передни кош. Чӣ гуфтанем бародаро? Подписатсия ай хотиртон набуред, дастгирия фаромӯш накунед. Иншоалло WhatsApp-ота гирён кунед, бо менависем то. Худованд нигаҳдортон бошад дар паноҳи Аллоҳ.